дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти мамлакат ба 78 корманди нерӯҳои марзбонии кумитаи давлатии амнияти миллии тоҷикистон хона тақдим карданд. нигаронии тоҷикистон аз даргириҳои шадид дар қарабоғи кӯҳӣ даъват ба оташбас кард. душанбеву тошканд эҳтимоли боз кардани марзро баррасӣ мекунанд. o'zbekiston бо харҷи 18 миллион сомонӣ дар тоҷикистон мактаб сохт. табиби маҳбаси хуҷанд ба гумони порагирӣ дастгир гардид. корманди бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти сӯхт донишҷӯ духтарро аз худкушӣ наҷот дод. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Муниса Тамулоева. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз ноҳияи Шоҳмансури пойтахт бинои истиқоматиеро боз намуда, аз он ба кормандони нерӯҳои марзбонии кумитаи давлатии амнияти миллии тоҷикистон низ доданд. бинобар иттилои дафтари матбуотии президенти мамлакат, роҳбари давлат пас аз шиносоӣ бо имкониятҳои бинои нав нахустин калиди ҳуҷраҳои истиқоматиро ба кормандони қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон тақдим карданд. дар бинои наву замонавӣ 76 корманди ниҳоди мазкур соҳиби хонаи истиқоматӣ гардиданд. манбаъ мегӯяд ҳамаи хонаҳои истиқоматӣ таъмиру тармим гардида пурра бо ҷиҳози рӯзгор аз қабили қолинҳои гуногун, яхдон, телевизор, мошини ҷомашӯӣ ва дигар ҷиҳози зарурӣ таъмин мебошад. гуфта мешавад иншооти нав аз 19 ошёна ва 591 хонаи истиқоматӣ иборат буда онро ширкати сарманзил бунёд кардааст. тоҷикистонро низ вазъияти қарабоғи кӯҳӣ бетараф нагузошт. ҳукумати кишвар дар робита ба даргириҳои шадиди миёни Озарбойҷону Арманистон амиқан изҳори нигаронӣ кард. вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон дар робита ба вазъияти қарабоғи кӯҳӣ изҳороти расмӣ нашр намуд. дар изҳороте ки торномаи вазорати корҳои хориҷӣ нашр кардааст, гуфта мешавад ки тоҷикистон аз задухӯрди низомӣ байни ҷумҳурии Озарбойҷон ва ҷумҳурии Арманистон амиқан изҳори нигаронӣ менамояд. аз ҷониби бо исрор даъват мекунем ки барои қатъи амалиёти ҳарбӣ чораҳои таъхирнопазир андешанд. бар онем ки ҳалли низо дар кӯҳистони Қарабоғ танҳо бо роҳҳои сиёсиву дипломатӣ имконпазир аст, таъкид мешавад дар хабари вазорат. зимнан тоҷикистон аҳамияти истисноии ҳалли мусолиматомези ихтилофоти мавҷударо дар чаҳорчӯби меъёрҳои пазируфтаи байналмилалӣ таъкид менамояд. ёдовар мешавем ки субҳи рӯзи якшанбе вазорати дифои Озарбойҷон эълон кард ки нерӯҳои мусаллаҳи Арманистон ба маҳаллҳои аҳолинишини хатти тамос дар Қарабоғ тирандозӣ карданд. ҳарду ҷониб якдигарро дар шиддат гирифтани мухолифат муттаҳам карданд. ин даргирӣ миёни аҳолии осоишта низ маҷрӯҳ ва ҳалокшудаҳо бар ҷой гузошт. абдулло Орипов, нахуст вазири ҷумҳурии O'zbekiston барои иштирок дар ҷаласаи комиссияи байниҳукуматӣ сани 29 сентябри соли равон ба Душанбе меояд. дар ҷараёни ин сафар эҳтимол масъалаи бозкушоии марзҳои Тоҷикистону O'zbekiston баррасӣ шавад. масъулини раёсати иттилоот ва матбуоти вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон гуфтанд ки тибқи барнома Орипов дар ҷаласаи ҳафтуми комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону O'zbekiston ширкат мекунад. ба қабли манбаъ инчунин нахуст вазири O'zbekiston корхонаи муштараки Артел Авестаро боз мекунад. ин корхонаи муштараки O'zbekiston-у Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе бунёд шуда асосан таҷҳизоти маишӣ истеҳсол мекунад. дар бораи ҷузъиёти бештари сафари ҳайати O'zbekiston бо роҳбари нахуст вазир Абдулло Орипов мақомоти ҳарду кишвар шарҳи зиёде намедиҳанд, аммо як мақоми огоҳ аз ҷузъиёти ин сафар гуфт боз кардани марз аз мавзӯъҳои гуфтугӯи Қоҳир Расулзода ва Абдулло Орипов мебошад. марзи ду кишвар ба далели панҷшавии вируси корона аз миёнаҳои моҳи марти соли равон ба ин тараф баста шудааст. танҳо масъулини намояндагии ширкати O'zbekiston ҳавои елларӣ дар Душанбе ба радиои Озодӣ гуфтанд ки масъалаи дубора оғоз шудани парвозҳои мустақим миёни Душанбе ва Тошканд баъд аз санаи 1 октябр равшан мешавад. ҳукумати ҷумҳурии O'zbekiston дар як деҳаи навбунёд дар шимоли Тоҷикистон бо харҷи 18 миллион сомонӣ мактаб бунёд кард. деҳаи навандарсой дар ноҳияи Спитамент ки ҳудуди 10 сол пеш бунёд шуда буд, мактаб надошт. Мадинаи Аҳмадҷон, як навраси сокини ин деҳа мегӯяд, то бунёди мактаб ҳар рӯз барои ба таҳсил рафтан ба деҳаи ҳамсоя 10 сомони роҳгиро харҷ мекард. ба мо хеле душвор буд ки саҳар барвақт аз хоб хеста 11 километр роҳро тай намуда ба мактаб равем. мо хеле хушҳолем ки ин мушкили мо бартараф шуд ва соҳиби мактаби замонавӣ гардидем, гуфт ӯ. мисли Мадина акнун беш аз 1000 наврас ки чунин мушкил
доштанд дар ду баст инҷо таҳсил хоҳанд кард. Ин мактаб 28 синфхонаи таълимӣ ва толорҳои маъмурии маишӣ дорад. деҳаи Навандарсой беш аз 5000 аҳолӣ дорад ва дар қариби он боз се деҳаи дигар ҷойгир шудааст ки аксаран бо ду забон тоҷикӣ ва ӯзбекӣ гуфтугӯ мекунанд. 50 нафар омӯзгорон дар ин мактаб низ бо ду забон дарс хоҳанд гуфт. Абдуллозода Алимардон, сармутахассиси шӯъбаи маорифи ноҳияи Спитамен, мегӯяд бо хоҳиши падару модарон 30% хонандагон бо забони ӯзбекӣ ва боқимондаи онҳо бо забони тоҷикӣ дарс хоҳанд хонд. Шерзод Шерматов, вазири маорифи Ӯзбекистон, ки дар маросими кушодани ин мактаб иштирок дошт, аз хуб ҳарф задани мактаббачагон бо забони ӯзбекӣ истиқбол намуд ва саҳми кишварашро дар сохтмони мактаб фоли нек донист. ӯ гуфт: ман дар таърих боре ҳам вона хӯрдам ки Ӯзбекистон барои Тоҷикистон мактаб бунёд карда бошад. ин дар таърихи ҳамкории ду кишвар аввалин маротиба аст. умед дорам ин оғози роҳ аст, чун масъалаи асосӣ барои мо алоқаи наздик бо ҳамсоягон аст, бахусус дар соҳаи таълиму парвариш. Хайрулло Салимов, духтури калони қисми тиббии муассисаи ислоҳии Ёзиндони 3/3 Хуҷанд, ҳангоми гирифтани ришва дастгир шудааст. Бинобар иттилои манобеъ, Салимов дар гирифтани 700 сом монии пора аз наздикони яке аз маҳбусон гумонбар дониста мешавад. Як манбаи огоҳ аз ин қазия ба Спутник Тоҷикистон изҳор дошт ки аз рӯи ин ҳодиса додситонии назорати иҷрои қонунҳо дар муассисаҳои ислоҳии Вилояти Суғд бар асоси моддаи 319 Кодекси ҷиноӣ тафтишотро ба охир расонида парвандаро ба суди шаҳри Хуҷанд ирсол кардааст. Акнун парвандаро баррасӣ намуда нисбати кирдори содирнамудаи табиб Салимов дар суд баҳои ҳуқуқӣ медиҳанд, гуфт манбаъ. Раҳматзода Даврон, муовини сардори бозрасии давлатии автомобилии Вилояти Суғд, чанде пеш бо иҷрои як амали фаврии худ аз худкушии як донишҷӯ духтар дар Сирдарёи Хуҷанд пешгирӣ кард. Чанд нафар аз шоҳидони ҳодиса ба Спутник Тоҷикистон гуфтанд ки як донишҷӯ духтари тақрибан 18 сола ба қасди худкушӣ худро аз болои пул ба дарё сарозир намудааст. Раҳматзода, ки ин ҳангом барои иҷрои вазифаҳои хидматӣ аз болои көпрук мегузашт, манзараи ғарқшавиро дида фавран бо қаиқ ба маҳалли ҳодиса шитофта, донишҷӯ духтаро, ки дар ҳоли фурӯ рафтан ба коми дарё буд, ҳамроҳ бо кормандони ситоди ҳолатҳои фавқулода аз об зинда берун кашид. Фахриддин Авазод, корманди бозрасии давлатии автомобилии Суғд, дар суҳбат ба Спутник Тоҷикистон гуфт ки маҳз кӯшиши ҳамкораш Раҳматзода ва кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар Суғд он духтарча аз вартаи худкушӣ раҳо шудааст. Бинобар иттилои манбаъ, зимнан донишҷӯ духтаро ба бемористони шаҳрии рақами 1 Хуҷанд интиқол доданд ва баъди пурра ба худ омадан аз ӯ сабаби даст ба чунин амал заданашро пурсон мешаванд. Сомиёни азиз, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо таҳсиятиро хоҳонем. Хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.